дар майдони сунъии Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон воқеъ дар дараи Алмосӣ наздик ба 2 моҳ мешавад ки мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш ҷараён дорад. Мусобиқаи мазкур бо дастгирии дӯстдорони футбол дар ин минтақаи зебоманзари шаҳри Ҳисор бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ташкил ва роҳандозӣ гардидааст. имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар мусобиқаи футбол миёни сокинони деҳаву ҷамоатҳо идома дорад. дар ҳамин раванд бошандагони футболдӯсти ҷамоати дараи Алмосии шаҳри Ҳисор низ бо таъсиси 24 тими футбол мусобиқаи деҳа ба деҳаро бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ташкил намуданд ки ҳамакунун бозиҳо то марҳилаи ниҳоӣ омада расиданд ки тамоми сокинони дараи Алмосӣ ин иқдоми варзиширо ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. бинед чӣ қадар чорабинӣ зебо, чӣ қадар мардум дар инҷа ҷамъ омада, ҳар рӯз хурсандӣ, и бовар кунед як ифтихоре барои мо. ҳамчун мухлис гуфтанӣ ҳастам ки раҳмат барои одамое ки ҳамин корро ташкил кардан, ин қадар одамоя сарҷамъ кардан, иттифоқ кардан, якдигарфаҳмӣ кардан, раҳмат мегӯям барои ё. баъд аз рақобатҳои зиёд билохира ба 4 дастаи беҳтарини мусобиқа имкон даст дод ки муборизаро дар марҳилаи нимниҳоӣ идома диҳанд. дастаҳои деҳаҳои Латахорак ва Лангар аввалин шуда барои дарёфти роҳхати бозии ниҳоӣ дар майдон сабқат карданд. бозии мазкур бисёр тезу тунд сурат гирифта, дар натиҷа футболбозони деҳаи Латахорак аз имкониятҳои голзании худ самаранок истифода карда бар ин ҳарифашон бо ҳисоби 4-2 ғалаба ба даст оварданд. ҷуфти дигари даври нимниҳоии ҷоми дараи Алмосиро дастаҳо аз деҳаҳои Шол ва Гурён ташкил медод. дар ин дидор футболбозони деҳаи Шол бо 3 голи беҷавоб бар ин рақибашон низ зафар ёфтанд ва ҳамакнун дар дидори асосӣ ва ҷамъбастии мусобиқаи мазкур бо дастаи Латахорак бозӣ хоҳанд кард. имрӯз дар дараи Алмосӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон байни дараи Алмосӣ қишлоқҳоҷойҳо мусобиқаи футбол баргузор гардида. имрӯз хушбахтона командаи мо ба полфинал биромад. бози даври аввал тамом шид. мо аз кумитаи варзиш ва Федератсияи футболи Тоҷикистон миннатдорем ва хоҳиш мекунем ки дар оянда ҳамин хел мусобиқаҳо баргузор гардад дар деҳаҳои кӯчаки мо имрӯз аз ҳамаи одамое ки дар ҳамин маҳал мусобиқаро баргузор карданд миннатдории худро баён мекунем. тавре гуфта шуд тамоми дастаҳое ки дар мусобиқа иштирок карданд онҳо ғолибанд. мақсад аз ба ҳам овардани гурӯҳе аз дӯстдорони футбол дар ин дара пеш аз ҳама тарғиби варзиш, оммавияти футбол ва таъмини фароғати сокинону дӯстии ҷавонон маънидод карда шуд. яъне бо ин роҳ дастандаркорон дар пеши худ мақсад гузоштанд ки як ҷашни футболро дар минтақаи худ ташкил кунанд ва ин кор дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардид. ҳамакнун бозии ниҳоӣ байни дастаҳои Латахорак ва Шол барои дарёфти ҷоми дараи Алмосӣ рӯзи 14 феврал баргузор мегардад.